як гурӯҳ сокинони кӯчаи Наврӯзи шаҳри Турсунзода нигаронанд, ки ҳар лаҳза эҳтимол аст аз манзилашон берун карда шаванд. қарор аст дар ҷойи манзили онҳо як соҳибкори маҳаллӣ бинои баландошиёна бунёд кунад. ҷои хонам ба хона месохтааст, ҳаштум этаж ман ба 2 хона медодааст. Ман 7 дар хона ҷоям ба 2 хона ба мана чиз намекунад. Гуфтоданд ки ҳамин хоная холӣ мекунед, биромада ягон ҷо ба зиндагӣ мекунад, хоная ман мебардорам, ҳаштум бола метиям. дар манзили Мавлуда Акбарова 3 оила ё 12 нафар зиндагӣ доранд. онҳо мегӯянд дар хонаҳое ки соҳибкор ваъда кардааст зиндагиашон душвор мешавад. чунин ташвишро дигар ҳамсояҳои Мавлуда Акбарова низ доранд. аз мақомотҳои дахлдор хоҳиш дорем ки талаб ва дархости хоҳиш дорем ки нисбати мо сокинони маҳалла бетараф набошанд. ҳамисол хонаи инора ки канда мо як девор дар мобайни мо чӣ мешавад. муҳаррама Азизова духтари Мавлуда Акбарова ҳамроҳи фарзандонаш дар хонаи модар зиндагӣ мекунад. ӯ мегӯяд мушкили аслӣ ин аст ки соҳибкор Абдусаттор Нарзуллоев ҳанӯз ширкати бинокор надорад ва аз ин рӯ ба ваъдаҳои ӯ бовар карда намешавад. имрӯза нарх навое ки хонамон ба ҳамун арзиш дорад, ҳамун маблағатият ҳеҷ кас зид нест аст, лекин ҳамун дилпур ҳуҷҷатшам нест ки ихча домсоз бигира. муҳаррама меафзояд манзили онҳо бештар аз 300 метри мураббаъ аст, вале соҳибкор Абдусаттор Нарзуллоев омода нест дар чунин масоҳат ба онҳо манзил диҳад. соҳибкор Абдусаттор Нарзуллоев нахост ба мо суҳбати видеоӣ кунад ва танҳо санадеро пешниҳод кард, ки дар он ӯҳдадориаш барои пешниҳоди як манзили иборат аз 50 метри мураббаъ ба соҳибмулк Тутахон Азизова, модараруси Мавлуда Акбарова пешбинӣ шудааст. Тутахон Азизова 10 сол инҷониб бо яке аз духтаронаш дар дигар манзил ба сар мебарад. ҳоло ин баҳс ки то додгоҳ рафтааст, маълум нест ба чӣ меанҷомад. қонунгузории Тоҷикистон пешбинӣ кардааст, ки ширкатҳои сохтмонӣ қабл аз тахриби манзил бояд соҳибмулкро дар ҷои дигар ҷо кунад ё бар асоси нархгузории пешбинишуда пули хонаро пардохт кунад ва дар сурати пайдо шудани баҳсҳо бе ҳукми додгоҳ ҳеҷ ширкате ҳаққи тахриби манзили сокинонро надорад.